рӯзи 28 май хадамоти шиноснома ва раводид ана ҳамин хадамоти шиноснома ва раводид ҳамин хизматрасонира дора. ҳамин якаписари ҳуҷҷата чӣ хел мегирем? дар ҳақиқат ки шумо як фарзанд бошед, агар салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, бо диққат тамошо кунед, як информатсияи муҳими дигара ба маълумоти муҳоҷирон мерасонам. хоб дар ҳамин ҷо аввалан қайд мекунем, фаромӯш накунед, агар нафарҳое ки моро дастгирӣ кардан мехоҳед, дар ҳамин видео комментарияда як номери WhatsApp закрепит кардагиай, дар ҳамон номери WhatsApp просто бидроед салом бинависонед, баъд видеора бо диққат то охирша тамошо кунед. мо рӯзои наздик 61 дона падаркае ки бид тақсимкуниша ба шумо эълон мекунем рӯзша. ҳатман бидро дар WhatsApp бинависон. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо чӣ хеле ки худтон медонед, мо дирӯз дар як мавзӯе видео кардем ва гуфтем ки аз ҷониби Федератсияи Русия намояндаҳо омада дар шаҳри Душанбе хадамоти муҳоҷиратӣ кушода мекунанд ва ба истифода метиҳанд. рӯзи 28 май хадамоти шиноснома ва раводид дар шаҳри Душанбе кушода карда мешавад. яке аз масъалаҳои муҳим барои кушода кардани хадамоти шиноснома ва раводид барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин мебошад ки мисол бисёри нафарҳое ҳастанд ки аз Федератсияи Русия запрет на выезд доранд, муҳлатшона фаҳмида наметавонанд ё ки депортатсияшон кардагиянд, намедонанд ки кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не. ана ҳамин шиносномае ки кушода мешавад хадамот махсус хизматрасониҳош бисёртар дар ҳамин бахш мебошад ки шуморо 100% ҷавобша мега вақте ки шумо меред муроҷиат мекунед, шуморо запретон кушода шуда ё ки олия маҳкама ё кай кушода мешавад, ана ҳамин хадамоти шиноснома ва раводид ҳамин хизматрасонира дора. ва бисёри нафарҳо дар комментария нависонданд ки дар куҷо ин хадамоти шиноснома ва раводид кушода карда мешавад. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, хадамоти шиноснома ва раводид дар шаҳри Душанбе, ҷое ки вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, шумо ҳамунҷо рафта муроҷиат мекунед ва дар ҳаминҷа як бахши хадамоти раводид ва шиноснома ҳастай вуҷуд дорад. ғайри проверкаи запретҳову гуфтани запретҳо инчунин як хизматрасонии дигараш ҳамин мебошад ки шумо пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия метавонед ки ҳама намуд ҳуҷҷатгузориҳои худтона дуруст кунед, аз ҷумла отпечаткитона меспоред, ҳуҷҷатҳоро барои патент меспоред, ҳамаро 100% мекунед ва баъдан ба Федератсияи Русия меред. ин махсус барои хизматрасонии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе барои пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия мебошад. ба ҳамин хотир ин бигем як иқдоми бениҳоят хуб мебошад ки мо дирӯз видео кардем ва имрӯз бо информатсияи пирратар ҷамъоварӣ кардем, чандин тарафову паҳлӯоша фаҳмондем ба шумо. ба ҳамин хотир фаромӯш накунед ки ҳама гуна хабарҳои наву тару тозае ки ба муҳоҷирон тааллуқ доранд, шумо якумин шида аз канали мо дастрас карда метавонед. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед то ба саволтон ҷавоб бигирем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад. доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи салом бародари азиз, ҳамун киное ки гуфти кино чӣ шид, ҳамуро мепарто ё ин ки не. бародарони азиз, ҳар як чиз вақту соати худша дорад. ҳозираш дар видеоҳо мисол ҳамин видеоҳои шидесае ки дастрочни дар корай бигем пешниҳод карданаш, ба ҳамин хотир мо киноро напартофтесем. худованд розӣ бошад, рӯзи ҷумъа ё ки рӯзи шанбе бегоҳӣ мо киноро дар канал мепартоем, тамошо мекунем. киное ки мо гуфтем. ҳазор раҳмати калом барои диққатон бародарони азиз. боз як каси дигар нависондае ки патент споридум отказ кардам, сертификат баҳона, акнун бе документ мегардем, айби худшон. бародарои азизу гиромиқадр, сертификат кардан, сертификат гирифтан ҳозир ҳатмӣ ва зарурӣ шудагиаст. ҳар чизе ки пешкаш мешавад яку якбора намешавад. чанд муддат пеш аллакай огоҳӣ карда буданд ки шумо барои донистани забони русӣ бояд ҳатман сертификат дошта бошед ва ҳамун сертификат ки набошад ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани патент қабул намекунанд. шоматов нависондааст. ман шаҳрванди Тоҷикистон метавонам дар Россия ягон бизнес кунам. бале бародари азиз, бе ягон мушкилӣ метавонем. сабр нависондай. ака призови баҳорона тамом шидак, пешакӣ раҳмат. бале, призов аллакай тамом шидагиай, бигем ки нақша 100% ба анҷом расидагиай.
як каси дигар нависонда дар як рӯз 3 бор қонуни нав меброрӣ барои рекламаҳо тай. Ту чӣ ба ҳами хеле беақлона гап мезанӣ. Ҳамин касе ки дар кор нест сай мисол ҳамин видеоҳои мо надорем тамошо накунем. Иҷада пирай бародарое ки медоянд тамошо мекунанд. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Пешаки раҳмат як савол. Ман частни кор мекунам. Трудовой договор надорам. Вақте ки шумо частни кор мекунед мегӯед чӣ мешавад получат накарда бошем. Бисёри нафарое ки частни кор мекунанд трудовой договор надоранд мераванд дар Яндекс такси ё ки Яндекс доставка чуна ба қайд мегиранд ба ҳамун корхона трудовой договор мекунанд. Тамом. Ин ҳамин роҳи беҳтарин барои шумо. Як каси дигар нависондаи салом бародари азиз. Ҳамин якаписари ҳуҷҷата чӣ хел мегирем? Дар ҳақиқат ки шумо як фарзанд бошед, агар аз ҷои зистон справка мегирен ва ҳуҷҷатҳои падару модара мегирен, рафта ба военкомати ноҳия пешниҳод мекунен, баъдан ҳуҷҷат мегирен. Омина нависондай. Салом акаи Сорбон. Мегуфтем ки дар ҳамин хадамоти шиноснома мо метавонем патента биспорем ва дар Россия бирем баъд тайёр бигирем шад. Бале, хадамоти шиноснома ҳамин бахшҳоро мисол хизматрасонӣ мекунад. Шумо дар иҷа отпечатки меспорен, ҳуҷҷатҳоро меспорен 100% ва вақте ки Россия мерен регистратсиятона дастрас мекунен, баъди гирифтани регистратсия аллакай патентон тайёр аст. Як кас нависондаи салом. Кай раводиди Туркия бе виза мешавад? Мутаассифона дар ин бора ягона информатсия нест ва ҳечирам гуфта наметонем. Боз як кас нависондае ки Сорбонҷон барои чӣ комментҳои моро намехонӣ? Бародари азизу гироми қадр, аввалан узр мепурсам аз касое ки агар саволошонро ҷавоб нагирифта бошам, чунки дар видеоҳо бениҳоят савол зиёд аст ва бисёри саволот такрорианд. Ба ҳамин хотир мо кӯшиш мекунем ки ҷудо карда саволҳои камчинша ҷавоб гардонем. Як кас нависондаи ака даъваткунӣ ба хизмат тирамоҳӣ кай сар мешавад мегуфтем. Даъваткунӣ ба хизмат призови тирамоҳӣ аз 1 октябр то 27 ноябр давом мекунад. Як кас нависондаи ака ягон документ надорам. Хона омаданиям. Аэропорт ғам наметиҳам. Вақте ки шумо ягон ҳуҷҷат надорем, мо аллакай бигем ҳамин чиза 1000 бора ки фаҳмондагӣ ҳастем дар видеоҳо, лекин ҳамин савол бо пешкаш мешавад. Шумо ки документ надошта бошед дар таможни контрол, агар ай шумо мигратсиони карта, регистратсия, патент ҳамин чизоро напурсанд, ҳичи намешавад. Лекин мисоли вақтҳое ҳастае ки ай иностранни гражданое ки кор мекунанд дар Россия мисол буромаданӣ мешаванд, аввалан мигратсиони картара, регистратсияра, патент ҳамаи чизоро ай дастшон мегиранд. Агар ки надодани чизоро бодонед ки шуморо запрет мекунанд. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.